Ҳамеша дар вафоят пойдорам, як табассум кун. Ба аҳди хеш доим устуворам, як табассум кун. Ман хандаму ӯ хандад, ӯ хандаду вай хандад, вай хандаду мо хандем, бо аҳли само хандем. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, дӯстдорони ҳаҷву масхака. Инак боз барномаи телевизионии Шакарханд аз муассисаи давлатии телевизионии Сафина пешкаши шумо мегардад. Чун ҳар вақта бар ин саҳнаҳои ҷолибу диққатро пешкаши шумо мегардонем, ки табъи шумо болида гардад. Инак саҳнаи аввалин, тамошо кунеду ҳаловат бубаред. Марҳамат. Як кавга задан натунистак, биё бирем. Биё, ака, ака. То ҳамун деҳара қимат. Ха, 10 бор вақт гуфтум, ки ҳам кавга бизан, ҳамра зада натунист. Як кавга задан. Э, ҳам як кавга 10 соат дақиқа бор кади зада натунист ҳам кавга. Ха, ака, он наистама, чӣ хе бизанам ура? Мера мепара, мера, мера, мусу мепара. Чӣ хе? Ам та худам камона мезадум, сад бор зобун чен мезадум, ку қалапас меғалти. Охе, ба назади қалапас меғалта. Шикорчи гуфта барои охи шикорчи ҳам хеле мешава охи. Шикорчи. Ама чак 5 дона чиз дорам, ака, ам думи кавг задан гирам, баъд чӣ мезанем дигар? Охе, ту шикорчи? О, чанд бор шикор омадагӣ? Ин ами якум бор қати худат. Эҳе, якум бор қати ма? О, гуфти ман 10 бор 20 бор шикор омадагим ку? Ма 10 бор 15 бор шикори моҳӣ рафтагим. Ина як ҳафта дар ҳамин шикор саргардон шудем. Ҳам моҳ шовардагӣ ҳамаро дар ҳамин шикор задем. Э, ака, яхе одамо ямо меистанд шикор да. Чия ҳафта? Хаб хебрем агани. Чо мерем? Камон қора зесен ам хона наздик калфонем баш майда майда. Ҳеч зада натонӣ худат. Ин қисса чиндагим намехӯрӣ? Э, ма қати худат так шикор мерам дигар. Э, ман қати мебиём акай. Тамом. Бовар кун, қабори вазмия гир гард. Ами мардак куҷо шида? Як ҳафта ши дарак пай ами мардак нест. Шикор гуфт, шикор гуфт, куҷо рафта боша? Ҳайрон мешам. Ҳамин шарманда шем, қатъиям шикор кунам. Шикорам нашидӣ. Киҷои шармандагӣ? Не, не, янгара, не, янгара, не, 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 нигоҳ. Ҳа, мардак? Харӯз дар куҷо будӣ? Як ҳафта дарак пайд набуд. Дар куҷо мегардӣ як ҳафта? Чӣ ҳафта дар куҷо будум? Шикор да будум охи? Як ҳафта шумо дар шикор буден? О. Шикор да? Нахо ба ҳамин сар форма ту бихези шикор бирай. Ба чӣ хеле форма кунум бо? Э, ака газ, одамо як хелеш ямо мера, на? Ямо мера шикор янга, ям, я ҳафта че? Э, занаҷон, это биё зиқи накун, хамо рафтем шикор рафтем охи. Э, ту зиқи накун, шодиёна бите. Шодиёна? О. Чӣ бошад? Э, як моҳ дигар гӯшт намехарем хона. Ва, як моҳ гӯшт намехарем, ада. Чӣ, ягон штр задем? Фил, фил задем, фил. Фил? Фил шӯхӣ мекуна, э. Э, дай адирои мо бо чӣ қаназ мегӯ, бовар мекуна, изуд бовар. Э, кавга зада натонист, кавга, кавга зада натонист. Чӣ назадем, занаҷон? Мақсад ки ҳамон маоше ки як моҳина мегирифтем ку, ҳамонро гирифтем, харид кардем, биромадем, як ҳафта ҳамон сари адир хӯрдем. Дигар на гӯшт, на пиёза, на Чӣ? Бача. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Э, қандоб тазан бачам, қандоб. Кани инҷа? Созӣ? Чӣ ҳай, макарон палав, бо макарон палав? Не, кашка билён. Кашка билён не кардам. Қандоб тазан. Соат чанда? Соат 12. Ту чӣ имрӯз дарс нарафтӣ? Имрӯз якшанбе. Э, имрӯз якшанбе? Аа, шанбе боша. Ой, бачам, кам тасирам. Ту гушнаӣ? Не. Хайр, ман мехӯрем ша. Хайр, дарсот соза охи? Аҳо, соза. Аа, қандоб тазан, қандоб тазан. Бачам, аку ҳама хела охи. Хони як чӣ мешӣ? Нахони, ман ҳамин падарат бори мегардӣ истинсон. Хай, худоро шукр, мо тенҷему. Ба ҳар ҳола ягон озмунода иштирок дорӣ, бачам? Бале, бале. Тарс ё, ё муш дорам. Куҷо? Тарс дорам. Э, муш. Чӣ хеле муш? Хушо, дорам. Не, инҷа. Хаб. Нест, бачам. Инҷа бишин. Бишин, бачам. Э, бародар. Лаба. Хуби созӣ? Созам, ака. Э, қандо тазан чӣ кор кардеси? Хиҷак навохтесам. Хиҷак навози зу? Хиҷак навохтеси? О. Сурудча намехонӣ? Сурудча? Сурудча? Пага мудири амбор меяд худаш хондан мегира. О. Ғофил машав ки умр чун киштие дар об истода менамояду чун тир меравад. Бародар? Бале. Бо ин мисраро барои чӣ қироат кардӣ? Ин мисраҳоро дӯсти азизам ба хотири он нафароне ки ба гапу калочаи мардум гӯш медиҳанду бехабар ки умрашон бесару сомон мегузарад. Баъд мебинӣ ки ака 70 даромадану ҳеҷ кореро ба сомон нарасонданд. Шумо гуфтанед ки ин саҳнаи навбатӣ дар ҳамин мавзӯъ? Офарин, бале. Хабиё тамошо кунем. Маравад. Ассалому алайкум. Алейкум ассалом. Чӣ хел бародари азизам? Раҳмат ака. Сози тинҷӣ? Раҳмат. Саломатӣ созак? Мешакр. Худо созак? Худо шукр. Бисёр одами хуб метавонӣ. Саломат бош ака. Тинҷӣ ягон хизмат буд? Маълум айда. Ягон хизмат буд ака? Одами нағз метавонӣ. Саломат бош. Одами хуб метавонӣ. Саломат бош. Ҷихта гуфтестам. Мефаҳмидам. Ба хайр ака? Ма ду деҳа поён ҳамҷа. Ам деҳаи мо поёнтара? Ду деҳа поён. Деҳаи поён. Хоб. Зангиро. Зангир? Ҳе муборак шавад ака. Муборак шавад. Хоб. Ҳамҷа духтарака таъриф кардам. Духтарака бисёр таъриф карданда. Деҳаи мо? Хоб. Хоб. Деҳаи шумо. Хоб, хоб. Бисёр таъриф кардам. Гуфтанд духтараки нағз ай. Баъд ба деҳаи шумо рафтам. Дар чанд хона омадам. Ҳам мардум дар борааш ҳар гап гуфтанд. Дар бораи ки? Дар бораи духтара. Гуфтанд телефонбоз ай, дар инстаграм ай, дар телефон ай. Ҳар ҷо мерава. Хеле гапҳо гуфтанд. Худут бародарам духтарака дидагӣ? Не, надидам ав. Не, хеле дидагӣ вай нағз ай, хушрӯ ай. Либоси хушрӯ дора вай дидам чӣ хел. Ва мардум гуфтанд ки телефонбоз ай ҳар ҷо гарда нагирифта. Мардумам хеле гуфтанд. Чӣ кор кунам? Ягон маслиҳат метиму бигирем, нагирем. Як чӣ мегӯм, маслиҳати маро қабул мекунӣ бародар? Мекунем, худ одам хуб метавонӣ. Амин бира ака, як моҳ бигард. Ма? Як моҳ бигард. Ина баъд аз як моҳ биё, инами ман як хоҳари зебо дорум ака. Ҳамонро метунтам. Мешавад. Худам ҳамон хоҳарро метунтам. Мешавад? Мешавад. Мешавад. Гап нест. Майли ака? Майли, хоб. Бисёр одами хуб метавонӣ худат. Майли, хуб. Мо бисёр одами хуб метавонем, не ки худ одами хуби сода метавонӣ, гаправ метавонӣ. Салому алайкум. Салому алайкум. Сода тинҷӣ, кору сода. Раҳмат бародар, раҳмат. Назар, ҷагир сода. Ина мо бародар бо ҳамин худмонро хушук карда омадем, ҳаминҷа шиштем ки ҳамин бародари моро ваъда карда будем, ё ки чӣ гап мешавад. Хуби ака? Худоро шукр. Хай, чӣ хел? Коро чӣ хел пешравӣ аст? Коро пешравӣ не, ҳамин мардум ҳар гап мегап охи. Чӣ гуфтанд? Мардум гуфтанд ки бо ҳамун телефонбозу бо ҳам хеле инстаграм ҳам хеле гуфтанд бо ҳамин мардум. Хоҳари мора? О, мо ҳамра пурсидем да мардум ҳам хеле гуфт ки дар инстаграм ай бо телефон бозӣ мекунав, бо ҳар ҷо мерав. Ҳамин бародари азиз, агар ба ин гапи мардум кунӣ, ин ҳамин худат ба ҳамин бурутакҳои хушрӯд на соҳиби зан мешӣ, на соҳиби хонаву дар мешӣ, на соҳиби ягон чӣ. Ман умуман хоҳар надорам. Мо 4 ёру бародарем.